ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон Ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба кулли фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики худмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, Ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапашон нависед роҳи сафед. худованд нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиҳо хубан, худованд нигаҳбонат бошад. шумо қарор доред дар канали Арзон TJK. дар имрӯза навор якчанда хонаҳои арзон реклама кардем. аз ҳар ноҳияи Тоҷикистон мебошад. якумин хона, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Истиқлол 4 дар хона ва 15 сотиқ замин мебошад. 4 тарафи хона, дӯстони азиз, маҳкама ва дарахтҳо мевадиҳанда дорад. оби свети пастянем ҳастай. нақша хулоса 180 000 сомон мега, бо савдои хубам мешавад. касоне конкретни хало бошад, дар номерҳои 934 69 23 33 аз номи канали мо, яъне ки Арзон TJK гап занед, иншоалло ки боз арзони хуб мешавад. марҳамат, дар номери ватсапаш муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтарашон аз худи сӯбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, кӯчаи Лоиқ Шералӣ. 7 дар хонаҳай ва 10 сотиқ замин. нақша $73,000 мега. бания ҳоҷатхонаи дарунӣ дорад ва дӯстони азиз, дар наздикии хона мактаб, бозорча, магазин, поликлиника, балниса, ҳамаи чӣ бордорони азиз дорад. 4 тарафи хона маҳкам, оби светам дорад ва документош ҳамаш сатфоидан. дӯстони азиз, оби ҷӯйбор дорад бордоро, свети пастяне ҳастай. кӯчаи Лоиқ Шералӣ ва гармхона ҳам дорад. оғелхона, ошхона, кухни, хулоса ҳамаи чӣ дӯстони азиз дорад. банияи дарунӣ дорад, кухни дарунӣ дорад. дӯстони азиз, маълумат кунед, касоне ки аз ноҳияи Қумсангир хонахар бошед, хонара бо диққат тамошо кунед. ба доллар қади ҳисобаш кардагиай $73,000 мега. номери ватсапшон дута ватсап дорад. дар номерҳои 0110 номери якумги ватсапаш ва дуюмги ватсапаш 2143. марҳамат, дӯстони азиз, занг мизанед. маълумоти пурра аниқтарашон аз худи сӯбашон дастрас намоед. касоне ки дӯстони азиз, аз киҷое ки хона дар кортонай, ҳатман дар таи комментар бинависед ва подписатсия кунед. интизор шавед, ҳаракат мекунед. дар мои канали Арзон TJK хонаҳои арзонро реклама мекунем. ва квартираи фурӯшӣ ҳастай, яъне ки новостройка мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сеюмин эълони мо дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки Калсовои Профсоюз меган. дом худаш 16 этажа мебошад. квартираи фурӯшӣ дар 8 этаж қарор дорад. дӯстони азиз, 1 квадрат метрша $650 мега. обши ҳами квартира худаш 61 квадрат мебошад. дар наздикии хона магазин, мактаб, масҷид, спортзал, балниса, садик ҳам ҳастай. ина дӯстони азиз, яъне ки новостройка мебошад. 1 квадрат $650. номери ватсапаш монагад, тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтарашон аз худи сӯбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, мегузарем ба чорум хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза.
хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки тарафи бозори Кушониён. Дар хона ва 2 сотиқ замин калидор дорад, банияи дарунӣ дорад. Оби свети пасиен ҳаст дӯстони азиз, дар пушти 3 дарвозаи бозорш меган. Нархи ҳамаи хонара 270,000 сомон мега, боз конкрети қадр бошад, муомилаи хуб ҳам дорад. номери соҳибаш 918 34 64 14. Марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ин ки мошин, замин, квартира барои реклама кардан, сурат ва маълумоти пурраша дар WhatsApp муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаи хубаш мекунем. раҳмат барои дастгиритон. ҳатман дар канали Арзон ТЖК подписатсия кунед. мегузарем ба панҷум хонаи фурӯшимо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳаст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Нора, яъне ки тарафҳои оби Шур меган. 5 дар хона бо семиблок бардоштагиай, хона ремонтҳои хуб ва 6 сотиқ заминай, кухни, ванна, ҳоҷатхона ҳам дорад. нақша 300,000 сомон мега, бо савдои хуб ҳам мешавад. телефоно барои тамос 935 80 26 53. марҳамат дӯстон, касоне ки аз шаҳри Нора хонахар бошед, ба ҳамаи акара занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. эълони навбатиамон дӯстони азиз, касоне ки дар комментария аз шаҳри Кӯлоб гуфтагӣ буд, марҳамат кунед, як хонаи арзон дар шаҳри Кӯлоб. дар шаҳри Кӯлоб ҳастай 4 дар хона ва 16 сотиқ замин дӯстони азиз ҳастай. нархша 280,000 сомон мега. ремонтҳои хубанд, намисол маълумоти правдагӣ нестай. ба касоне ки ҳамаи хона маъқул дом кашида бошад, марҳамат кунед, дар номерҳои 556 27 46 46 занг бизанед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. раҳмат дӯстон барои дастгиритон. худованди меҳрубон нигаҳбонат бошад. ҳатман дар канали Арзон ТЖ подписатсия кунед. хоб дӯстон, худо нигаҳбон.